сяда занаш дар ҳамиҷо буда худаш нест. Балад намедонам. Занша бигӯем ё намедонам. Ҳамиҷо да озин ноз куфарш кунам. Гаси садам ози. Авиҷоз бо гаси омадем. Адресим додам. Инами як хонаи зани Фаррухо дидам ҷизнагӣ мекарда кадом ки занаш хати. Ҳозир ҳамиҷо омадагиам. Падар наънат нест. Телефони мана ҷавоб надод. Эҳсос ле ки ман по-любому мирам мегам. Дига илоҷ надора иншоаллоҳ. Ҳозир ман дар намеҷам. Кӯчада ҳозир гостиницаш бомерам. Айни адреси хонаш будаст. Инами адреси хонаш ҳозир. Як қати маълумот гирифтем ҳамиҷоро гуфтам. Инамиҷа да квартира синомат карда будаст. Ассалому алейкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Навора тамошо кардем. Чӣ кор кардеса? Роҳбари ширкати Замзам Умра Ҳасани мафиёз дар хонаи Худо. Ин ахмақи беномуси даюси баном ҳоҷири мафиёз дар Арабистони Саудӣ мардуми шарифи Тоҷикистона ба ҳаҷ рафтан даъват менамояд. Барои чӣ ин баном ҳоҷира ман мафиёз мегӯм? Навор дар рӯи экран. Баном бачаҳои кӯча. Фирӯзи Московский. Бо диққат гӯш кун. Ман медонам шумо баном бачаҳои кӯча қати киё алоқа доред, қати киё додагирифт доред. Но гапи ягонташ мана намезгарад. Шумо баном бачаҳои кӯча, баном мухолифи тоҷик дар ҷомеа шумо хатар ҳастед. Касе ки мара занг мезана, ай пишти шумо ман ора кругшона плевать кардем. Фирӯзи Московский. Фирӯзи Московский бачаи кӯча. Аҷаиса Фирӯзбеки баном бачаи кӯчай. Хорошо? Чӣ расход кардиям? Баном бачаи кӯча ро пули питания, проститутка, гостиница пули ҳама ин расходора роҳбари ширкати Замзам Умра Ҳасани мафиёз ба кала гирифта. Яки Қори Фарруха миёша бишканед. Шумо ҳамватанони азиз, ай пишти ки хонаи Худо рафтестед? ҳаҷ ягонтаи шумо қабул нест. ҳамватанони азиз, имрӯз рӯзе ҳаст ки мо бояд дӯста ай душман бояд мо фарқ кунем. Ман намедонам барои чӣ улимои дини ислом дар ҷумҳурии Тоҷикистон хап ҳастанд. Ман бисёр чиро бароварда ишом додистам иҷни нокорора, но ҳамаш хап ҳастанд. Но Исоқов Айюб ҳеҷ вақт хап намекунад. Барое ки духи тоҷикӣ дорам, барое ки марди тоҷик ҳастам, барое ки против ҳастам ки ҳамихе ахмақо ё худшона ватандӯст мегирифтиям бовар кунед ай бано мухолифи тоҷик ягон чӣ камӣ надоранд. Просто обрӯи миллати тоҷика дар тамоми ҷо бигем хато намекунем. Паст карда ҳастанд. хап кардан дар кор нест. ҳамватанони азиз, занг мезананд, ҳамо ҳасани роҳбари ширкати Замзама ҳечи нагӯ бачаҳои кӯчаро Исоқов Айюб чӣ хел мефурад истифода бар мо дастгирӣ мекунем. Бо дигар касо занг мезананд, илтимос ҳамо Фирӯзбеки Московскиро чақа наша, ҳасани мафиёза чӣ коре мекунем, дастгирӣ мекунем. Бо диққат гӯш кунем чӣ гуфтани ҳастам дар охири гап. Нав Исоқов Айюб курасак. Ояндаи бачаҳои кӯчаи Московский, ояндаи шумо ранги баном бачаҳои кӯчаи Ванҷон интизор шед. Фирӯзбеки Ванҷи, ман ҳам тарафдорои туро плевать кардем, ҳам тарафдорои роҳбари ширкати Замзам Умра Ҳасани мафиёза. тарафдоротона ака мегем, акотона дар ному фамилиям отчествашон плевать кардем. Хорошо? Баном бачаҳои кӯчаи Московский ва
ба ном Ҳасани мафиёз. ба фикрам ҳама мара фаҳмидед. Якҷон ташаккур, ҳамватанони азиз.